бинандагони гиромӣ, дӯстдорони барномаҳои таҳлилии шабакаи ҷаҳоннамо, нашри навбатии барномаи иттилоотиву таҳлилии бозбинӣ аст манзуратон. вақтҳои охир гирифторони бемориҳои вобаста ба пӯст миёни ҷомеа зиёд ба мушоҳида мерасанд ва мо гурӯҳи эҷодӣ дар нашри навбатии барнома бо мақсади огаҳӣ ёфтан аз вазъи имрӯзи ба муолиҷа фаро гирифтани гирифторони чунин навъи бемориҳо тасмим гирифтем ки аз муассисаи давлатии маркази шаҳрии бемориҳои пӯст ва зуҳравӣ дида намуда ҳолати мавҷударо дар ин маркази саломатӣ мавриди таҳлилу баррасӣ қарор диҳем. моро ҳамроҳ бошед. муассисаи давлатии маркази шаҳрии бемориҳои пӯст ва зуҳравӣ дар шаҳри Душанбе чун беморхонаи соҳавӣ ҳанӯз соли 1970 таъсис ёфта то имрӯз ба гирифторони бемориҳои вобаста ба пӯст ва сироятии ҷинсӣ хизмати тиббӣ мерасонад. дар бинои асосии беморхона 5 шуъба, ба мисол шуъбаи қабули бемориҳои калонсолон ва кӯдакон, шуъбаи бемориҳои сироятии пӯст, бемориҳои сироятии ҷинсӣ ва шуъбаи арзёбию баҳодиҳӣ амал менамояд ки ҳар яке вобаста ба вазифа ба дардмандон хизмат мерасонад. аммо пеш аз ворид гаридан ба шуъбаҳои мазкур муроҷиаткунандагонро зарур аст дар утоқи ба қайдгирии маркази саломатӣ худро сабти ном намоянд. мо мепурсем барои чӣ омадем? мегӯянд касалиҳои пӯстем. касалиҳои пӯст кабинети касалиҳои пӯст дорем. касали грибок дорем. грибкови кабинет мо ҳаста 4 кабинет. моина 5. ба гуфти масъулин аз сабаби таъмирталаб гардидани беморхона ба тозагӣ тамоми утоқу бинои онро аз таъмир бароварданд. зиёда аз 150 нафар мутахассиси гуногун тахассуси соҳа дар дармонгоҳ фаъолият намуда ба эҳтиёҷмандон ёрии тиббӣ мерасонанд. мушоҳидаҳо бозгӯи он аст ки шумори муроҷиаткунандагон ба марказ зиёд аст ва мутахассисони соҳа зимни мусоҳиба қайд доштанд ки вақтҳои охир бо сабаби афзоиши омилҳои таъсиррасонии беруна гирифторони бемориҳои пӯст ва сироятёбии ҷинсӣ миёни ҷомеа рӯ ба афзоиш дорад ва хоса миёни насли хурдсол ва сабабҳои ҳолати мазкурро низ гуногун баён намуданд. акнун мо арӯи оморӣ гӯем агар қариб ки вақтҳои охир нисбати солҳои гузашта не каме зиёдтар мешавад. ба калон хотир? ба он хотире ки ман фикр мекунам мумкин асбоби оне ки кӯдакои мо бисёртар дар бозори мо химия истеъмоли аз ғизо вобаста, шояд аз ғизо вобастагӣ бошад. баъд кӯдакҳо бисёри вақт чизои натурала камтар истифода мебаранд. мумкин аз ин омилон, лекин охирин зиёдшавии гӯем ки чашмрас нест. қариб ки дар як сатҳи баробар аст. бисёр вақт мешавад ки омилҳои беруна таъсири манфии худро дар шадидшавӣ ёки ҷараёни бемории пӯст роли калонро бозӣ мекунанд. таъсири шои офтоб, таъсири бисёр маводҳои химиявӣ, либосҳои синтетикаи хӯрокҳое ки вай ҳастанд метавонад ки бисёр касалиҳои бемориро авҷ гиронад. бемори меъда, ғадуд зери меъда, талха, рӯда ва дигар омилҳои муҳим дорад. дар ҳолате ки ҳамин гуна масалан шимҳои танг ёки шимҳои бисёр шуъаҳои офтобро аз ҳад зиёд мегузаронад, фотосенсибилизаторҳо мегӯем, масалан онро ба бар мекунанд барои зебогӣ ёки ҳалқа мекунанд. баъзан дар ин ҳолат ҳамин худи ҳамин оҳан худи ҳамин масалан бигем ҳамун ҷавоҳирот баръакс ба бемории пӯст, бемории пӯст ҳото бемории оварда мегӯшанд. табибон қайд менамоянд ки дар умум аксари бемориҳои вобаста ба пӯст муолиҷашаванда мебошад, вале гирифторӣ ба ин навъи беморӣ қисман мавсимӣ аст ки бо дигаргуншавии боду ҳаво авҷ мегирад. аз ин рӯ табобати он то андозае мушкилтар мебошад. фаъолони соҳа ба афроди мубталои чунин навъи беморӣ аз эҳтиёт кор гирифтанро тавсия медиҳанд. бархе аз бемориҳое ки музмин ҳастанду
ана ирсӣ ҳастанду аз насл ба насл мегузаранд, ҳавоё метавонанд ки табобат ёбанд ва як қисмашон, қисми камашон гуфтанам мумкин ки дер табобат шаванд. онҳо ки бемориша аз хӯрока вобастагӣ дорад, аз бисёр хӯрокҳое ки таркибашон аллергияшон бисёр ёки баре мебошад, худдорон намоянд ба шифоёбии беморишон нисбатан бо беҳбуд мебахшад. ҳангоми бозбинӣ таваҷҷӯҳамонро гӯшаи гиёҳҳои шифобахш ки дар марказ фаъол аст ба худ ҷалб сохт. тибқи иттилоъ гӯшаи мазкур тӯли 5 сол аз фаъолият дошта, дар он таърихи ройгон ба муроҷиаткунандагон чойи гиёҳӣ омода карда мешавад. аҷибаш ин ки истифода ройгон асту харидори ман. бисёртар бояд рӯ ба гиёҳҳо орем, барое ки шифобахшии гиёҳҳо бештар аз дорувориҳое ки хай тайёр мекунанд намедонем. ҳозир мардум аз ин мепурсанд, мебиёнд. мо вақте ки вай мекунем, бисёрш вай мегӯяд ки барое чи намеша хоҳад якша фурӯше не чӣ қадар ки мехоҳед истифода барем, ин фурӯшӣ нест. барое ки фоиданокиш бисёртар эҳсос карда мешавад. дар муддати як ҳафта метавонад ки одам вақте ки гиёҳ истифода барад. бисёр гиёҳ ҳастанд ки ҳам истифода тарзисон ҳам барои кадом касал бо мумкин нест фаҳмода метавонад. аснои таҳияи барнома гурӯҳи эҷодӣ аз маркази бистаринамоии беморхона ки дорои ду шуъба, шуъбаи кӯдакона ва калонсолон аст, дида намудем. тибқи иттилоъ марказ бо 50 кати беморӣ муҷаҳҳаз мебошад ва раванди муолиҷаи дардмандон тибқи реҷаи муқаррар гардида ба роҳ монда шудааст. мушоҳидаҳо бозгӯи он аст ки аксари афроди бистаригаридаро кӯдакон ташкил медиҳанд ва ба гуфти мутахассисон аксаран аз иллати бемории занбурӯғӣ азият мекашанд. ин навъи беморӣ бошад асосан аз ифлосиву вазъи бади гигиенӣ сар мезанад. ба ин хотир ҳолати мазкур бори дигар волидонро водор месозад ки дар назорату нигоҳбини фарзандон масъулияти ҷиддӣ дошта бошанд. дар шуъбаи бистарикунонӣ дафтари арзу шикояти шаҳрвандон ҷой дода шудааст ва ҳангоми аз назаргузаронии он шикоятномае ба чашмамон нарасид. зимни суҳбат бо мутахассисони шуъба онҳо қайд намуданд ки барои пешбурди кор ва хизматрасонӣ босифат ба беморон дар айни замон ҳеҷ мушкиле надоранд. дар шуъбаи мо беморон ба таври ройгон пурра бистарӣ мешаванд. ҳамаи таҷҳизотҳое ки барои беморон лозим ҳастанд ба пуррагӣ муҳайё аст, ягон камбудиҳо дида намешавад. дар шуъбаи бистарикунонӣ низ гӯшаи гиёҳҳои шифобахш амал менамояд ки муолиҷагирандагон имкони истифода аз онро тариқи ройгон дар даст доранд. мутахассиси соҳа мегӯяд аксар навъи чунин гиёҳҳои ватанӣ дар муолиҷаи гирифторони бемориҳои пӯст аз манфиат холӣ нест. озмоишгоҳи клиникӣ ва серологии маркази шаҳрии бемориҳои пӯст ва зуҳравӣ бахши муҳими кори табибони ин беморхонаро ташкил медиҳад. дар озмоишгоҳ зиёда аз 10 нафар мутахассиси соҳа ба кор ҷалб гардидааст ки фаъолияташон бештар ба муайян намудани бемориҳои сироятии ҷинсӣ равона гардидааст. ба озмоишгоҳ қариб аз тамоми таваллудхонаҳои пойтахт хун барои гузарондани ташхис ворид мегардад, вале ба гуфти масъулин натиҷаи ташхис баъд аз як рӯз муайян карда мешавад. сабаби ин ҳолатро бошад ба зиёд будани маводи ташхисшаванда рабт медиҳанд. ягона дастоварди худро дар соли 2019 кормандони беморхонаи мазкур дастёбӣ ба дастгоҳи ташхиси клиникии бактериологӣ медонанд ки барои муайян намудани тамоми навъи бемориҳои бо роҳи алоқаи ҷинсӣ гузаранда равона гардидааст. мутахассиси соҳа мегӯяд аз соли 2008 ин ҷониб бо сабаби набудани дастгоҳ имкони гузарондани чунин навъи ташхис дар мамлакат набуд. ҳамакнун аз оғози соли 2020 дар озмоишгоҳи мазкур фаъол гардид ки инро табибони марказ як қадами устувор дар ҷодаи табобат медонанд.
роҳбарияти муассисаи давлатии маркази шаҳрии бемориҳои пӯст ва зуҳравӣ зимни суҳбат ҳолати имрӯзи хизматрасонии тиббии беморхона ва беҳбудиҳои ба даст даровардаи чанд соли охири хешро дар ин ҷода чунин баён доштанд. дар 2 соли охир бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва раёсати тандурустии шаҳри Душанбе марказ аз таъмири ҷорӣ пурра бароварда шуд. дар марказ таъминоти хӯрокворӣ ва доруворӣ дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шудааст ва танқисӣ дида намешавад. хоб инчунин дар марказ муоинаи бемориҳои оташак бо усулҳои навин ба роҳ монда шудааст. хоб дар ташхиси клиникӣ инчунин тамоми муоинаҳое ки нисбати бемориҳои пӯст ва зӯҳравӣ арзи вуҷуд доранд фаъолият мекунанд ва барои муоинаи бемории пӯст ягон мамнуият дида намешавад. чӣ нақшаву ниятҳо ҳаст барои ана дар ҳамаи самт, яъне дар самти боз ҳам беҳтар намудани хизматрасонии тиббӣ ба хоб гӯем ки шаҳрвандон? марказ тасмим гирифтааст ки барои беҳтар намудани сатҳу сифати хизматрасонӣ ба шаҳрвандон дастгоҳи ПСР харидорӣ намояд, чунки дастгоҳи ҳозиразамон буда барои муоинаи бемориҳои сироятии ниҳоии ҷинсӣ нигаронда шудааст. роҳбарияти марказ қайд менамоянд ки мақсад аст минбаъд низ бо дастгириҳои мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ҷиҳати боз ҳам беҳтар намудани хизматрасонии тиббӣ ва ташхиси босифат марказро бо муосиртарин дастгоҳу таҷҳизоти тиббӣ таъмин намояд ва бо ин васила имкони бештару беҳтарро барои самтгузорӣ дар солимии мардум пайдо созанд. бинандагони гиромӣ, барномаи навбатии бозбинӣ буд. тӯли чанд дақиқа манзуратон ки бо бознигарӣ аз муассисаи давлатии маркази шаҳрии бемориҳои пӯст ва зуҳравӣ манзуратон гардид. хулоса ҳолати имрӯзи хизматрасонии ин маркази саломатиро метавон қаноатбахш арзёбӣ намуд ва мо гурӯҳи эҷодӣ бо умеди боз ҳам беҳтар гардидани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ дар ин маркази саломатӣ барномаро ба поён мерасонем. то дидори дигар саломату комёб бимонед.